Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар наздикии Садбарг қарор дорем, ноҳияи Шоҳ-Масъур. Аз ин тараф чораҳаи ҳукумат ва андози ноҳияи Шоҳ-Масъур ва дар ин тараф бошад Ёқут 2000 чойхонаи Урумчӣ. Хонаи имрӯзамон дӯстони гиромӣ дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст, ҳамин блокда. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва худи бинои истиқоматӣ аз 13 ошона иборат аст. Хонаи имрӯзамон дар 7 ошонаш ҷойгир мебошад. Мана ҳамин подъезд. Се хонага бо масоҳати 103 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои навастройка. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷра, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. инҷо ҳаммом мебошад, яъне ванна. хона бо барқ ва об таъмин аст. фишори обам хуб мебошад. мегузарем ба ҳоҷатхона. инҷо ошхона. дӯстони гиромӣ, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, наздикии Садбарг. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. дар бино отопления гузарондагӣ ва мана ҳамин дари балкон аст. бино чӣ хеле ки гуфтем аз 13 ошона иборат мебошад. бинои навастройка техпаспорт дорад, албатта ки лифтам ҳаст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ тирезаи панорамӣ дорад. дӯстони азиз, мана ҳамин мактаб аст. мактаб дар наздикии бино. ва чӣ хеле ки мебинед, марказ, минтақаи беҳтарин. ин охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад ва дар сеюм ҳуҷра дӯстони азиз махсус гардероб аст. ва ба ғайр аз ин гардероб боз дуюм гардеробам ҳаст. нархи хона бошад 1 миллиону 50 ҳазор сомонӣ, $95,000 боз савдо мешавад ва сари 1 метри квадратӣ $922 мехалтад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва кухни гарнитур дар хона меистад. дӯстони азиз, марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.